ин фарзанди фарзонаи миллат дар деҳаи хушманзараи мазори шариф дар оғӯши кӯҳсори бостонии Панҷакент ба дунё омадааст. ӯ аз ҳамон хоки зархез илҳом гирифта набзи кӯҳандиёри худро дар мисраъҳои оташинаш ҷой дод ва дарди халқро бо садои баланду ҳамосӣ ба гӯши ҷаҳониён расонид. ин марди сухан бо меҳри бепоён ба модар ва забони модарӣ эҳсоси худшиносиро дар қалбҳои насли наврас чун шуълаи фурӯзон барафрохт. садои ӯ на танҳо шеър, балки нидои бедории тоҷикон буд, ки дар замони вазнин мардумро ба иттиҳод ва ифтихор аз аҷдоди хеш даъват мекард. ӯ бо ҷасорати бемисли шоирона ва табъи саршораш хазинаи адабиёти моро бо дурдонаҳои ноёби хираду ишқ ҷовидонӣ гардонид. ҳар як ғазалу рубоии ӯ сарчашмаи худшиносист, ки мисли дарёи Панҷ ҷорӣ буда ташнагони маърифатро сероб месозад. ӯ дар роҳи ҳифзи асолати миллӣ ва забониноби тоҷикӣ чун сарбози содиқи ватан бо қалами худ набардҳои қаҳрамонона бурд. номи ин шоири халқ ва рамзи ғурури миллӣ Лоиқ Шералӣ аст.